салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ ва хонаи иҷора мебошад. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, бо маълумоти пурра реклама мекунем. Рекламаш бесумай ва заҳмат набошад. Дӯстони азиз, навора падилитсия мекардем, миннатдори сахт мешудем. Зинда бошед дӯстони азиз. рафтем навора тамошо кунем. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди мактаби нав ва дар наздаш садикам мебошад. Магазинам духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. Дӯстони азиз, ремонти хона ремонти замонавӣ дорад. Фақат даромада зиндагӣ мекунем. Дӯстони азиз, харидор аниқ бошад, рақамоша дар рӯи экран мемонем. Занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Табрез, назди роҳи Калон. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. Духонагашам кнем мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, айни ҳол сохтмонаш рафтааст. дар 5 этаж мебошад сохтмон. дом 6 этажа мешавад. маълумоти бештарро метавонед ки дар рақамошон дар рӯи экран мебинед. занг зада аз худи соҳиби хона дастрас намоед. Аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. Зиндаву саломат бошед. миннатдор ҳастем ба дастгирии некатон. Инак дӯстони азиз, квартираи советский фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Фирдавсӣ, Борбад 58. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 258 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти хона ремонти фасон мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти зиёдро дастрас намоед. ва аз номи каналам гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. миннатдор ҳастам ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, кӯчаи Офтобрӯя, хонаи 140, 6 сотиқ замин, 3 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хонани ремонти фасонам дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. срочна хона фурӯхта мешавад. чихеле ки дар сурат мебинед, ҳамин намуд ремонт дорад. дӯстони азиз, гирди ваноҳашам маҳкам мебошад. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби худаш дастрас намоед. рақамош дар рӯи экран мешаванд. ва аз номи канал метавонед ки гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошад. паноҳтон ба худо. дӯстони азиз, зинда бошед ба дастгирии некатон. иншоалло ки боз ҳам аз ҷои гуфтагии худтон ҳаракат мекунем, ба шумо пешкаши хонаҳои арзон кунем. метавонед ки хоҳишотона дар комментария бинависед ки айгиҷо хона дар корай, ҳамунҷо мо иншоалло ки мекобем, пайдо ки кардем, ба шумо пешкаш мекунем.
салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ ва хонаи кредит мебошад. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳима. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон рафтем, навора тамошо мекунем ва поделитсара. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед, зинда бошед. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, поёни корвон. Аз магазини 7 ахтар то хонара 1 километр роҳ мебошад. Дӯстони азиз, духонага квартира қарор дорад дар якум этаж, 45 метр квадрат мебошад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва ремонти замонавиам дорад. Фақат даромада зиндагӣ мекунед. Дӯстони азиз, срочно хона фурӯхта мешавад. рақамаш дар рӯи экран мешавад. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, аэропорт, пеши пикет, 4 сотиқ замин, 3 дар хона бо коридор, баня дар дохили хона мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат дорад. гирди ҳавлинашам маҳкам мебошад. як хонаш ремонт дорад. даромада зиндагӣ мекунед ва дигар хонаҳош ремонт надоранд. харидор аниқ бошад, рақамоша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон WhatsApp ҳастак. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунад. зиндаву саломат бошед. раҳмати калом ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гифрайзем, аз бозори Деҳқонбозор 400 метр тарафи ҳавлиҳо мебошад. дӯстони азиз, духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. дӯстони азиз, ва хонарани пад абои ремонт кардагӣ тайёр мебошад. фақат абои зада мувофиқи дили худатон ва даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, боз маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона, рақамош дар рӯи экрананд, дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми ду ӯшона мебошад. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, пушти бозори Нихӣ. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 173 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ва шкатур монтаж кардагӣ мебошад. дӯстони азиз, дом аллакай худаш тайёр мебошад. фақат даромада ремонт карда зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, маълумоти бештарашро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. рақамошонро мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз худашон маълумота зиёдша гиред ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. рафтем, навора тамошо мекунем. дар охири навор хонаи кредит мебошад. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар назди хона 3 мактаб, 1 садик, 1 масҷид ва бозори марказии шаҳри Бохтар ҷойгир аст. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад ва кредитам дода мешавад. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат ва ғайра ҳамаш тайёр мебошад. дом коробка мебошад. чӣ хеле ки дар сурат бибинед, дом уже аллакай тайёр шудагиай, фақат ремонт карда даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, ва дигар хонаҳо, чанд хона ҳаст. дар ҳамин рақамҳо метавонед ки занг занед. хонаҳо фурӯхтанӣ ҳастанд ва кредитам дода мешавад. дар якум, дар дуюм ва дар сеюм этажам ҳастак. дӯстони азиз, аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти зиёдро дастрас намоед. рақамошон дар рӯи экран мешаванд.
ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як қадами мову шумо бошад. паноҳтон ба худо, раҳмати калон ба дастгирии некатон.